вақт шуд савдогар будам, бизнес мекардам дар Корлон. بعد بازار کارون و военкомат рафтам. военкомат ки дарсӣ рафтам шаҳри Шанбе. ҳамонҷа бора роз вазорат роӣ кардам. вазорат номомро найсона роз ҳамин часи 08-09 роӣ кардам. ҳаминҷа омадем мактаби прапоршикҳои кардаян. ҳаминҷа омадем мо тӯли як моҳ мешавад дар ҳаминҷа. баъде ки мо 6 рӯз дар ҳаминҷа истодем, рутбаи ҳарбӣ мон доданд. аз қисмҳои ҳарбӣ қушумҳои хушкигард, аз қисмҳои ҳарбӣ қушумҳои зудама, мудофиаи зидди ҳавоӣ, қушумҳои ҳарбӣ ҳавоӣ бо теъдоди 104 нафар хизматчони ҳарбӣ барои бо ҷои кор таъмин шудан дар оянда барои қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба мактаби прапоршикҳои ташриф оварданд. дарсҳо ҳар рӯз бо теъдоди 6 соат гузаронида мешавад. аз рӯи 9 ихтисос мо инҷо бай кардем, дарсҳоро ба нақша гирифтагем, ҷадвали дарсӣ тартиб дода шудагия. ҳамин ихтисосҳо дарсҳо гузаронида мешавад. ихтисосҳои зерин аз ихтисоси қувваҳои ҳарбӣ ҳавоӣ ин тайёр мекунанд механикҳои тайёра барои қувваҳои ҳарбӣ ҳавоӣ, ихтисоси механики чархбол барои қувваҳои ҳарбӣ ҳавоӣ, ихтисосҳои дастурдиҳанда оиди мошинҳои зирехпӯши 80, дастурдиҳанда оиди зирехпӯши МЖП-2, дастурдиҳанда оиди ихтисоси танк 72, сардорони амбор, сардорони хадамоти ракетавӣ артиллерӣ ва инчунин старшинаи ротаҳо.